вазъи фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ ва татбиқи барномаҳои давлатӣ бар дӯши Вазорати Маориф ва Илм ва Сароясати Маорифи шаҳри Душанбе мебошад. Таҳсилоти томактабӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати маориф маҳсуб ёфта, аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ мунтаззам дастгирӣ меёбад. қабули санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ марбут ба таҳсилоти томактабӣ аз он шаҳодат медиҳад, ки назорат ва расонидани ёрии методӣ ба субъектҳои раванди таълиму тарбия рӯ ба беҳбудӣ овардааст. сол то сол шумораи муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои мазкур меафзояд. солҳои охир рушди соҳаи томактабӣ хеле назаррас аст. бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бениҳоят соҳаи томактабӣ умуман маориф хеле рушд ва тараққӣ карда истодааст. махсусан дар муассисаи мо камбудиҳо нисбат ба айвончаҳои бозӣ ва майдончаҳои бозӣ буд, ки ино пурра дар давоми анамин як сол аз соли 2020 то 2021 пурра бартараф карда шуд. дар кӯдакистон 3 айвончаи бозӣ ва 8 майдончаҳои бозӣ пурра таъмир карда сохта ба истифода дода шуд, ки ин барои рафти таълиму тарбия хеле муфид аст ва зарурӣ буд. дар кӯдакистон фарогирии кӯдакон солҳои охир бениҳоят зиёд шуда истодааст, талабот зиёд шуда истодааст, чунки ҳар як падару модар мехоҳад, ки кӯдаки ӯ ба мактаб омода бошад ва муассисаи томактабӣ махсусан муассисае ҳаст, ки аз ҷиҳати равонӣ кӯдакро ба мактаб омода мекунад. ба гуфтаи мутахассисони соҳа, дар муқоиса ба солҳои қаблӣ имрӯз теъдоди муассисаҳои томактабӣ дар шаҳри Душанбе афзоиш ёфта, ҳамзамон марказҳои рушди инкишофи кӯдакон таъсис дода шуд, ки кӯдакон ба тарбияи дурусту комил фаро гирифта шуданд. дар самти амалишавии ҳадафҳои стратегӣ, ки дар назди кормандони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ қарор дорад, ин боло бурдани сифати таълиму тарбия мебошад. соли 2019 барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 қабул гардид. мақсад ва вазифаҳои асосии барномаи зикршуда рушди зинаи таҳсилоти томактабӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия, фарогирии ҳарчи бештари кӯдакон ва амалӣ намудани нишондодҳои муҳим дар зинаи таҳсилоти томактабӣ мебошад. дар сурати амалӣ гардидани нишондодҳои барнома дар низоми таҳсилоти томактабӣ дигаргуниҳои назаррас ба амал хоҳад омад. солҳои охир нисбати ғизои солим дар муассисаҳо хеле беҳбудӣ ба назар мерасад, чунки маблағгузорӣ барои хӯрока дар сатҳи хеле хуб бароҳ монда шудааст. умуман танқисӣ барои хӯрока камбудӣ нест дар муассисаҳо. пурра аз ҷиҳати хӯроки ғизои солим муассисаҳои таълимӣ ва махсусан томактабӣ таъмин аст. дар муассисаи мо умуман омӯзгор 12 нафар омӯзгор фаъолият мекунад, ки аз ин 8 нафарашон мураббиёҳои касбӣ ҳастанд бо маълумотҳои олӣ ва таҷрибаи пурраи корӣ доранд. дастгириҳои шаҳрдории шаҳри Душанбе нисбати маорифчиён хеле назаррас аст, махсусан дар гузарондани озмунҳои соҳа, озмунҳои мураббии сол. яке аз мураббиёни мо дар соли 2018 ғолиби озмуни ҷумҳуриявӣ гашт, ки иқдоми шаҳрдорӣ буд ва дастгирӣ ҳам карда шуд аз тарафи шаҳрдории шаҳри Душанбе. 21 декабри соли 2021 дар паёми навбатии худ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии мамлакат қайд намуданд, ки бунёди миллат аз маориф оғоз меёбад ва ғамхорӣ нисбат ба маориф сармоягузорӣ барои рушди нерӯи инсон ва ояндаи ободи давлату миллат мебошад. бо вуҷуди он ки раванди таҳсил
дар муассисаҳои таълимӣ ба низоми муайян даромадааст, зарур аст ки барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот тадбирҳои муҳиму саривақтӣ андешида шавад. дар муассисаи мо гурӯҳҳои мо бо доскаҳои электронӣ муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. рафти таълиму тарбия, раванди таълиму тарбия бо забонҳои русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуд ва инчунин айвончаҳои иловагӣ 3 адад, инчунин майдончаҳои бозӣ 8 адад сохта ба истифода дода шуд ва раванди таълиму тарбия низ бо усулҳои нав, бо технологияи муосир ба роҳ монда шудааст. мо мураббиён мекӯшем то кӯдаконро бо усулҳои навин шинос намоем, таълиму тарбияро ба роҳ монем, чун ҳоло тақозои замон чунин аст ки аз технологияи муосир бояд мо истифода барем. ёдрас мешавем ки яке аз самтҳои густардаи бахши иҷтимоии шаҳри Душанбе соҳаи маврӯӣ ба ҳисоб меравад. дар ин соҳа бо мақсади беҳтар намудани раванди таълим дар муассисаҳои таълимӣ таҳсилоти томактаби шаҳри Душанбе дар соли 2020-2022 барномаи ҳаётан муҳим аз ҷумла барномаи рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ амалӣ карда мешавад. дар ин ҷода иқдомҳои муҳим роҳандозӣ шудааст. аз рӯи маълумоти саросати маърифи шаҳри Душанбе айни замон 150 муассисаи таҳсилоти томактабӣ бо фарогирии 3739 нафар кӯдакон аз ҷумла 1672 нафар мураббияҳо дар соҳаи таҳсилоти томактабии пойтахт фаъолият доранд. дар баробари ин дар шаҳри Душанбе марказҳои рушди кӯдакон дар назди муассисаҳои таълимӣ ташкил ва ба роҳ монда шудааст ки барои шоиставу дуруст тарбия намудани насли наврас заминаи воқеӣ гузошта мешавад. роҷеъ ба ин масъала имрӯзҳо диққати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти шаҳри Душанбе баҳри баланд бардоштани инкишофи нутқ ва фикрронӣ ва фаҳмиши хонандагони синни соли томактабӣ хеле назаррас аст ва аз ин хотир тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе таҳти рақами 618 аз 8 октябри соли 2019 марказҳои инкишофи кӯдак дар бархи муассисаҳо фаъолият мекунад. иҷроиши қарори мазкур дар муассисаи мо низ фаъолият дорад. маркази инкишофи кӯдак тӯли 2 сол мешавад ки дар муассисаи мо фаъолият намуда истода. дар он 18 нафар хонандагони кӯдакони синни соли 6 сола яъне томактабӣ ба таҳсил фаро гирифта шуданд. яке аз омилҳои муҳими фаъолияти муассисаҳои таълимӣ томактабӣ таъмини инкишофи ҳаматарафаи шахсияти кӯдак дар синни соли барвақтӣ ва томактабӣ бо назардошти имкониятҳои синни сол ва инфиродӣ, қобилият ва талабот, ташаккул додани меъёрҳои ахлоқӣ ва мусоидат намудан барои ба даст овардани таҷрибаи иҷтимоии кӯдак мебошад. ин ҳама муқаррарот дар асоси стандарти давлатии таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, низомномаи намунавии муассисаҳои таълимии томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. бояд тазаккур дод ки барои беҳтар намудани шароити кунунии муассисаҳои таълимии томактабӣ ва ба ин васила беҳбуд бахшидан ба раванди таълиму тарбия, қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 31 марти соли 2016 дар бораи пардохти маблағ барои нигоҳубини кӯдакон дар муассисаҳои давлатии таълимии томактабӣ ба тасвиб расидааст. марказҳои инкишофи кӯдак, хонандагоне ки ба ин марказ ба таҳсил фаро гирифта шудаанд, тибқи реҷаи корӣ аз соати 8 то соати 9 барои қабул кардан ва аз муоина гузаронидан ва ба машқҳои пагоҳи рӯзӣ машғул мешаванд. сипас барои машғулиятҳои якуму дуюм, яъне ки суробсозӣ, расмкашӣ, сурудхонӣ ва ҳамзамон сайру гашт низ ҷалб карда мешаванд ва ин марказ боз аз соати 9 то соати 11 фаъолият мекунад ва мо метавонем бо
ҷалб намудани хонандагони синну соли то мактаби 6 сола дар ин марказ вобаста ба иҷроиши яъне пурра ба амал татбиқ намудани барномаҳои ин марказ кор ва фаъолият намуда инкишофи нутқи фикрронӣ ва қабулкунии ин хонандагонро пурра зери назорат гирем ва дар тӯли фаъолияти омӯзишӣ дар амал татбиқ карда шавад. рушди соҳаи таҳсилоти томактабӣ зери таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дошта, бо қабули барномаву стратегия метавон гуфт, ки дар ин самт муҳимтарин имконоти созгор баҳри босам фарогирии насли наврас ва муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ муҳайё карда хоҳад шуд. ин марказ марказест, ки аз ҳамин муассисаҳои томактабӣ ягон шабоҳат надорад. пурра ба ҳамдигар алоқаманд ҳастанд, чунки дар ин марказҳо албатта мураббияи томактабӣ фаъолият мекунад. Дар ин марказ ҳам чунин мураббия кор ва фаъолият мекунад ва ҳамзамон ҷиҳати дигари ба таҳсил фарогирии ин марказро агар ба инобат гирем, хонандагоне ки дар ин марказ фаъолият мекунанд ҳамзамон ба омӯзиши барои умуман васеъ намудани забономӯзӣ ҳамзамон берун аз ин барнома мо дар муассиса омӯзиши фанҳои забони англисӣ ва русиро ба роҳ мондаем ва омӯзгороне ки дар ин марказ аз фани забони русӣ англисӣ дарс мегузаранд, онҳо фақат ба таври ашёро муаррифӣ намудан ва оиди ашёи гирду атрофе ки ҳамон хонандаи ин марказ вуҷуд дорад, аз он истифода намуда барои баҳри баланд бардоштан ва аз худ намудани забондонию забономӯзӣ кӯшиши зиёд намуда истоданд. Ва ҷиҳати дигар он аст, ки албатта ин аллакай хонандае ки кӯдаке ки дар ин марказ фаъолият мекунад, аллакай барои зинаи якуми таҳсилот пурра омода аст. барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ барои солҳои 2020-2025 тасдиқ карда шудааст, ки дар ин замина соҳаи мазкур рушду инкишоф хоҳад ёфт. гуфта метавонам, ки маркази инкишофи кӯдак ки дар муассисаи мо пурра фаъолият мекунад ва тамоми барномаҳоро пурра дар амал татбиқ намуда истодааст ва падару модарон ва хонандагоне ки дар ҳамин марказ умуман ҷалб шудаанд пурра аз фаъолияти омӯзгор ва фаъолияти муассисаи мо пурра розиянд ва мо ҳамзамон дар ин марказ баҳри яъне ки мустаҳкам намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оиди масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд робитаи хешро бо волидайни ин хонандагон ва бо ҷомеа мустаҳкам намудаем ва дар ин марказ ҳам дарсҳои кушоди намунавӣ ва ҳамзамон маҷлисҳои падару модарон баргузор карда мешавад ва мо дар якҷоягӣ дар робита бо волидайн бо ҷомеа метавонем, ки ин марказро ҳамарӯза рӯ ба беҳбудӣ орем. дар заминаи таваҷҷӯҳ дастгириҳои пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ солҳои охир як қатор муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ба истифода дода шудааст. аз ҷумла соли 2017 то соли 2021 биноҳои замонавии муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дорои шароити хубу арзанда мавриди истифода қарор дода шуда, дар он кӯдакони хушбахти даврони истиқлолият ба таълиму тарбия ҷалб карда шудаанд. гуфта мешавад, ки дар доираи қабули барномаи рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ боз ҳам муассисаҳои наву муосир ба истифода дода хоҳад шуд. омӯзгоре ки дар ин марказ фаъолият мекунад, албатта ҳамчун бо ин хонандагони маркази инкишофи кӯдак ҳамчун дар муассисаи томактабӣ фаъолият дошта муносибат мекунад, чунки вай кӯдак аст, вай зинаи аввали таҳсилот нисбати муассиса тасаввурот надорад ва он рафтору кирдоре ки дар хона дошт ва ҳамзамон ба муаллимаи худ ҳамихел рафтор мекунад ва муаллима вобаста ба фаъолияти худ дар ин марказ бевосита бо омӯхтани барномаҳои
این مرکز با کودک طوری رفتار میکند که کودک مربی خود را از مادر خویش فرق کرده نتواند. با تاکید کارمندان سوهای معارف در زمینه فراهم آوردن شرایط امکانیت‌های شایسته علم‌آموزی امروز نورسان و جوانان در یک قطار آزمون‌های سطح جمهوری و جهانی اشتراک ورزیده پرچم وطن خود را باز هم بلند برداشتند. مؤسسه رقم 55 که مؤسسه نوبنیاد می باشد و تمام شرایط ها برای تعلیم و تربیت به خوانندگان فراهم آورده شده است. اینچنین برای اجرایش برنامه انکشاف کودک در مؤسسه صنفخانه جدا کرده شده است با تمام شرایط ها. آموزگار رجبی که در اون صنف درس میگویند و 20 نفر خواننده به تحصیل فرا گرفته شده است، کودکان سن 6 ساله که از روی برنامه تصدیق شده ریاست معارف شهر عمل میکنند و کار و فعالیت کرده ایستادند. در مجموع 22 نفر خواننده در این مرکز انکشاف کودک فرا گرفته شدند. بیشتر کودکانی که شرایطی به باغچه رفتن ندارند، به کودکستان فرا گرفته نشدند و عائله‌های کم بضاعت میباشند، چنین کودکان به تحصیل فرا گرفته شدند. در واقع در سطح معاصر مهیا و برقرار نمودن سیستم‌های مکمل ساحه معارف پایتخت یکی از دستگیری‌های دیگر شهرداری دانسته شده، در این دوره تطبیق یک قطار لایحه‌های گوناگون در ساحه معارف پایتخت روی کار آمده عملی گردانیده خواهد شد. چنین اقدام‌های نجیب و سازنده برای رشد ساحه در آینده مساعدت فعال می‌نماید. امروز با باوری کامل می‌توان گفت که پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان ساحه معارف را در زمان استقلالیت مملکت همچون ساحه افضلیت داد اعلان کرده رشد آن تا حد معین تامین گردیده است.